Baba kanka da hiç çıkap şey. Ne bardaran ya şari kulub 11 май бародарони шаҳри Кулоб қитъаи як инҷа пеши дарвозаи намоштаб ҷои мошина овай нигоҳ кун раҳо ҳама овай хеле мебини бародарон вақт барин гиромӣ дугу бошен паси абед бачаон овзад ки селаби хуно да даромад рафт иначе хеле шумо мебинед тӯзунои мара овай Кук ҷода бад говорачка намисӣ ҳама овай бародарон нигоҳ кунед говой чӣ кук ҷода гов Алло. Hayır, çok yorulmadıksın. Baba kanka da. Ya şimdi çıra uzayla okudu. O sıra mara şuşta. Yedi lan kan şuşta iyi okuyor. Olmayan şobu. Pozun oy mara oy bardaron gok. İnajə rahib tozun oy mara oy. Xudovan nigov dora pagane ruzga bo idi Ramazon bardaron. Yani pasta bedina imroz soat чанд шуда? Примерно як ним соат дар ҳамин қадар об зага. Як ним соат дар ҳамин қадар об зага. Одатун ро хонора нигоҳ кунам. Ижа подвала? Подвалу приёшен. Замешала. Добрый день, бат. Даун шум.